Мунтахаби Олимпии Тоҷикистон оид ба футбол омодагиҳоро ба марҳилаи интихобии Ҷоми Осиё 2024 дар душанбе оғоз намудааст. Дар ин хусус ба Амидховар дар Федератсияи футболи Тоҷикистон хабар медиҳанд. Сармураббии Мунтахаби Олимпии Тоҷикистон Мубин Эргашев ба ин ҷамъомад 27 бозингар, 4 дарвозабон, 9 ҳимоятгар, 9 нимҳимоятгар ва 5 ҳамлагарро даъват кардааст. Даста машқҳои худро дар варзишгоҳи авиатори пойтахт мегузаронанд. Мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон дар рӯзҳои фифаи моҳи июн бо ҳамсолони худ аз Ҳоканг 2 бозии дӯстона анҷом медиҳанд. Рақобатҳо рӯзҳои 15 ва 19 июн дар варзишгоҳи Талко Аренаи шаҳри Турсунзода баргузор мешавад. Бояд гуфт, ки дар марҳилаи интихобии Ҷоми Осиё 2024 Мунтахаби Олимпии Тоҷикистон дар гурӯҳи 1 бо дастаҳои Австрия, Лаос ва Кореяи Шимолӣ вомехӯранд. Марҳилаи интихобӣ дар гурӯҳи мо аз 6 то 12 сентябр дар шаҳри Душанбе сурат мегирад.